салом мухлисони Барселона ва канали Барса-TG. Де Йонг дар даста мондан мехоҳад. Вақт хуши дарди сари калон ба Дани Алвес шуд. Дар даста муш пайдо шудааст. Хабар доред? ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. ҳатман обуна шавед ва лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насӯзед. мо бошад шурӯъ мекунем. шоми имрӯз дастаи Барселона дар хонаи худ Хетаферо меҳмондорӣ хоҳад кард. Бозгашти Рафиня ба хати ҳамла бояд кӯмак кунад то Хави бо сари баланд рақобатро ҷамъбаст кунад. Хетафе ҳарчанд дар миёнаҷои ҷадвал ҷойгир шудааст, вале санг сади роҳ шуданро хуб медонад. тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. тибқи маълумоти рӯзноманигор Тони Хуан Мартин 23 феврал дар яке аз тарабхонаҳои Барселона Деку ва агенти Френки де Йонг вохӯрданд. Нашрияи Gigantes кадроҳои вохӯриро ба нашр баровард. музокирот мусбӣ гузашт. қайд мекунад Хуан Мартин. даста мехост ба бозингар хабар диҳад ки роҳбарият ба ӯ эътимод дорад. Френки дар пойтахти Каталония хушбахт аст ва мехоҳад солҳои зиёд дар Барселона бимонад. ба гуфтаи рӯзноманигор нилнориҳо мехоҳанд ки шартномаро бо Френки тамдид кунанд, аммо ба Де Йонг созишномаи нави каммузд пешниҳод карда мешавад. Нашрияи Марка изҳор медорад ки каталониҳо мехоҳанд бозингарро дар даста то соли 2029 нигоҳ доранд, дар ҳоле ки Барса омода аст аз коҳиши маош даст кашад. дар Каталония Де Йонг дар як сол 18-19 миллион евро бе назардошти андозҳо мегирад. дар соли 2024 Де Йонг дар майдон 1200 дақиқа вақти максималии бозиро гузаронидааст. Френки ва Хави якҷо қарор медиҳанд ки оё ӯ дар вохӯрии имрӯза бо Хетафе бозӣ мекунад ё не. Президенти Барса Жуан Лапорта мухлиси нимҳимоятгари нидерландӣ аст ва рафтани ӯро баррасӣ намекунад. вақт хушӣ дар клубҳои Барселона ба Дани Алвес 4.5 сол зиндон овард. тибқи иттилои Марка, Алвес иловатан 5 сол бо шартҳои махсус зиндонӣ ва 150 000 евро ба ҷабрдида ҳамчун ҷубронпулӣ месупорад. тарафдорони Алвес ба бегуноҳии ӯ таъкид доранд. адвокат Инес Гвардиола мегӯяд ки апелляция хоҳанд дод. ана то вақти тафтиши он бошад, Алвес паси панҷара боқӣ монданро идома медиҳад. муҳлати аллакай дар зиндон бударо 13 ҳафта ҳисоб карданд ва тибқи қонунҳои амалкунанда гунаҳгор баъди 28 моҳ ҳолати сабуктарро мегирад. яъне соли 2025 Алвес метавонад зиндонро рӯзона тарк карда охирҳои ҳафта ба хона равад. аммо ҳамааш аз рафтори Дани ва пардохти ҷубронпулӣ ба ҳаҷми 150 000 евро вобастагӣ хоҳад дошт. ройгон дар Барса бозӣ кардан сабаб шуд ки Алвес ҳатто ин маблағро худаш пардохт карда натавонаду аз дигарон пурсад. тибқи хабарҳо Неймар ба дӯсти худ кӯмак кардаасту он пулро пардохт кардааст. илова бар ин, адвокате ки то ин дам болои мавзӯъ кор мекард, яке аз шахсони ҳуқуқии ширкати падари Неймар будааст. маълум аст ки ҳолати рӯҳии бозингар хуб нест ва ин бояд дарси хуб шавад ки вақтро бояд ба корҳои хуб сарф кард, на ба дилхушӣ. рӯзноманигорон фишор ба Хавиро идома медиҳанд ва мехоҳанд фаҳманд ки чӣ сабаб шуда метавонад ки ӯ дар даста боқӣ монад. қарори ман оиди оянда иваз намешавад. ман боварӣ дорам ки даста ба тағйиротҳо ниёз дорад. то июн чанд моҳи дигар боқӣ мондааст ва қарори худро саривақтӣ меҳисобам. ин хулоса ҳам ба ман ва ҳам ба бозингарону даста кӯмак хоҳад кард, мегӯяд Хави. ин ба ман ҳам кӯмак мекунад. гуфтани Хави нуқтаи асосӣ аст. даста баъди он ҷойгир шудааст. маълум аст ки ҳолати рӯҳии Хави тӯли ин муддат хело ноҷо шудааст. ин агар як тарафи масъала бошад, аз тарафи дигар хабарҳо ишора доранд ки дар даста ҷосусе пайдо шудааст. чихеле ки Элчерингито менависад, Хави аз он нигарон аст ки расонаҳо аз вазъи дохилии даста хело зиёд маълумот доранд. бисёр чизҳое ки танҳо ба дохили даста дахл дорад, зуд дар сархати хабарҳо қарор мегирад. хулоса шубҳа ба бозингарон аст ва то ба телефонҳои баъзеҳо тафтишот гузаронида шудааст ки бо ягон рӯзноманигор гуфтугӯ накарда бошанд. Хави низ борҳо аз журналистон ҳайратзада шуда пурсида буд ки аз куҷо ин хабарҳоро мегиред. албатта касе ба ӯ ҷавоби даркориро намедиҳад, вале агар кор ҳамин хел рафтан гирад, баъзе журналистонро ҳатто ба пресс-конференсияҳо роҳ нахоҳанд дод. хулоса ҳолат нигаронкунанда аст. бозингарон ба ҳайати мураббиён ва мураббиён бошанд, баръакс фикру назар доранд. дар охир бошад боз фишор болои ҷаноби Хави меафтаду ӯ чӣ кор карданашро
намедонад. Ин мушкилӣ ба чашми аксарият ҷиддӣ наменамояд ва ҳама дар тараддуми ҷалби сармураббии нав ҳастанду Хавиро бо қопчаи дороҳо гусел хоҳанд кард. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зери ин навор гузошта обуна шавед то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. То боздид.